Ассалому алейкум бародарони азиз, акаҷуно, додарҷоно, ҳама каса хуш омадем ба канали ма. Бародарони азиз, дар канали ма бозии мини рафтиста ай 200 дона билет иборат аст. Ровна 29 дона билет мондагиай. Ин ҳамин рӯз насиб боша билетҳо тамом шава, ҳамин рӯз бозӣ мешава. Дар призо омаданем, чӣ призо дорем? 200 дона билетай, 50 дона приз. Шанс барои бурд галени бисёрай. Бозингар бошед, аҳамият бидем ки 200 дона билет худаш кам аст. Ай ҳама 200 дона билет 50 дона дига приз аст. Якта 100 ҳазора, якта 50 ҳазора, якта 20 ҳазора, якта 10 ҳазора, 10та 5 ҳазора, 10та 4 ҳазора, 10та 3 ҳазора, 10 дона 2.5 ҳазора, 6 дона дига 500 сомона. Бародарони азиз, ҳамин призои калони калон 100 ҳазора дар промои эфир. Вақте ки эфирда бурд мекунӣ, занг мезанам, дар эфир картата мепартоям. 50 ҳазора ҳам хел, 50 ҳазора видеовизус мекунем, дар картата мепартоем. 20 ҳазора ҳам хел, 10 ҳазора ҳам хел. Тичен ҳамин як рӯзда призотон ҳамашон мегзара. ҳамихели рафтан биге ҳар рӯз ҳамихели бозира ташкил кардан мегирем. Бозии рақам 20 8967 175 6604 дар ҳамин номер ҳам ватсап зиверман ҳаста. Карта ба номи бетур каврак рӯш мебурояд. Бародарони азиз, 29 дона билет оха бисёр неста. Я ҳаракат кунед, тамом мешава. Ин ҳамин рӯз тамом шава, ҳамин рӯз бозия насиб боша. Марҳамат, барои кор ҳамаатонда бурдборӣ хоҳонам. Зинда бошед.